Подпишись на канал Пешрафты и поделитесь на все соцсети. Ралик Саволомондан ҳам хегарчи друни дилда будан чандо дарак тараққатию даст ба даст дида будан ма боварӣ бахшидам ҳосилаш ғами ғусса буда соябони хушбахтим шиба монди бустанат намефҳамӣ и дилда тапишай тиннолишкӣ бая телефон са сим карта гардоны тоҷикишкӣ духтарои ҳозирара ишқошона виромадан каралеван цецеян ай асри бисти яган мефорашона ки ай даст ба тайота бариша ба метро мебурдумш агар ки намефурӯх дилша ясади як розае ки уметата хуйнай гулзор барад мебахшидум агар мегуфай май барез бар мен бискира меқиҷумш ай хамоша ралика шайтон кор надора ғами ту гуфт пиёнша ма чираи бад рафтам ғами ту правлиятам кард ай ғамота кайф бовар ки зайбатам кард пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ ин бади чашми сӯхтана гир бади чирик сӯзана баски ранги дугонат ба қошиқча додана фикри ояндата кун камтарак бо хабар боша бад оянда соҳиби шавҳари хона ва дар бош фарзандот қатор бизананд худо қувват биташона ки ба ёдат лахчаи сӯзон гашту жер рамазон харобум кад ишқи ту интизори қариб каш ман як бора хушбахтита мехом бинам ғалтум ба пуштма ки дигараши ёд ма дур кунам ай ишқи ҳаром фаромӯшит кунам иломкаи кайф бишава тамом ки косаи сабри ма лабрас шида кай нолидана фикрат ай сар дур намешава то ҷинга дидана ма ҳаромам ту ҳаромтари ай ма э ҳаромак ба ёда диқа қиссаи дарди дилам биромад нагум мегӯй чира нагум давраи гузаштара даврае ки гузашту ёдаш хурд ҳаёти мара пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси мардӣ пешай рӯбарӯ задан онҷо гака засосота марам чушмум сирхаи зонекашум ичшмода нигоҳ карда бугум та соҳиби азоба дарди наки намемонам а гап задан номуси